салом бинандагони азиз, нашри навбатии барномаи Instaface-ро бо хабарҳои шоу бизнеси тоҷик аз сомонаи оилатиҷа манзуратон месозем. Бо шумо ҳастам дар студия ман Меҳроншоҳ Усмонзода. мо имрӯз дар нашри навбатии барномаи Instaface дар бораи 5 суруде ки дар нимсолаи аввали 2023 дар сегменти ютуби тоҷикӣ хит гашта буд ба шумо маълумот медиҳем. Фараҳноз Шарапова имрӯз вирди забони хурду калон гаштааст. Ин бонуи ҳунар бо суруди ишқи ту дар панҷгонаи суруди беҳтарини нимсолаи аввали соли 2023 қарор дорад. Ин клиптарона моҳи апрел дар ютуб канали Суруш Медиа пешкаши мухлисон гардидааст ки аз рӯзи нашр то ба имрӯз зиёда аз 8 миллион нафар тамошо кардаанд. шеър аз Раҳмия Аюбӣ буда коркарди мусиқӣ аз Шароф Шакарӣ аст. Мадина Ахназарова яке аз беҳтарин сарояндагони тоҷик аст ки бо сурудҳои худ ба дили миллионҳо нафар роҳ ёфтааст. ин сароянда бо суруди дили ту аз мо хабар надорад дар беҳтарин сурудҳои панҷгона дохил шудааст. ин клиптарона моҳи март дар ютуб канали Қиём Entertainment нашр гардид ки то ба имрӯз зиёда аз 4 миллион нафар тамошо кардаанд. дили ту аз мо хабар надора, шикастанди дил ҳунар надора. тарона дар муҳити барфпӯши кӯҳистон бо қуллаҳои осмонбӯс иҳота шудааст. сабт шуда Мадина бо садои пурдард месарояд. Фараҳманд Каримов сарояндаи хушоводи тоҷик аст ки бо сурудҳои ошиқии худ ба дили миллионҳо нафар роҳ ёфтааст. ин сароянда бо суруди Сарбози ишқ дар беҳтарин сурудҳои панҷгона дохил шудааст. ин клиптаронаро сароянда моҳи феврал дар ютуб канали худ пешкаши мухлисон кард ки аз рӯзи нашр то ба имрӯз зиёда аз 2.5 миллион нафар тамошо кардаанд. ошаҷон гирям аку меравам ба аскарӣ исарат гашта кал. шеър аз шоири халқии Тоҷикистон Озарахш буда оҳанг аз Сорбон Нурбадалов мебошад. Зузайхо Маҳмадшева сарояндаи хушоводи тоҷик аст ки бо сурудҳои дилнишини худ ба дили миллионҳо нафар роҳ ёфтааст. таронаҳои ин бонуи ҳунарро дар ютуб миллионҳо нафар тамошо карда ба ҳунари волои ин сароянда аҳсану офарин мехонанд. ин сароянда бо суруди бомбоми худ дар беҳтарин сурудҳои панҷгона дохил шудааст. ин клиптарона моҳи июн дар ютуб канали худи сароянда пешкаши мухлисони савту наво гаштааст ки аз рӯзи нашр то ба имрӯз зиёда аз 2 миллион нафар тамошо карда аҳсану офарин хондаанд. ёдовар мешавем ки ин клип дар маросими ҷоизасупурии Ҳамсадо Music Awards 2023 сабт гардидааст. Нигина Амонқулова маҳбубтарин сарояндаи тоҷик аст ки бо сурудҳои дилнишини худ ба дили мухлисон роҳ ёфтааст. ин бонуи ҳунар бо суруди ишқ дар сурудҳои беҳтарини панҷгона дохил шудааст. ин клиптарона моҳи март дар ютуб канали Қиём Entertainment нашр гардид ки то ба имрӯз зиёда аз 2 миллион нафар тамошо намудаанд. қиссаи ошиқиро сода магӯ, бар мани ошиқи дилдор. бинандагони азиз, ин буд чанд хабари фарҳангӣ ки манзури шумо гардондем. моро бо хабарҳои ҷадид дар сомона ва шабакаҳои оилатиҷа интизор бошед.